ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Далер Офисиал. Ирӯз 26 октябри соли 2023. Ирӯза фақат оиди Opelo, Opel Hatchback, Opel Astra H, Astra F, Caravano, Zafira, Mercedes, Toyota ва дигар мошина баҳри шумои тамошо кунен. Бардоро ҳамин наворда фақат лайк монен ки ҳамин паҳн шавада хулоса. ҳамин бардорои мошинфурӯш ба зудии мошинашон мефурӯшанд. ҳастанд нафаре ки мошинхар ҳастанд, онҳо ҳам хабардор мешаванд. барои реклама WhatsApp имо дорем. муроҷиат кунед. хона, замин, квартира, техника, компания, умуман чизе барои фурӯшу реклама дошта бошед, маромад роӣ кунед. дар комментария назим ба шумо аз кадом маркаи мошин лозимай, мо навори баъднада пешниҳод мекунем. подписатсияра фаромӯш накунед. як ҷои бароҳат данишинед, навора то охир тамошо кунед. якум мошини фурӯшӣ аз Toyota сар мешавад ки солаш 1998. бо нархи 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газа дар кузофи седан. объём моториш 2 литр. коробкаш автоматика. дӯстон азиз, ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. 37000 сомон. касе ки дорад метавонад занг занад. мақсад беҳуда зангшон назанед. коробка автоматика. мошин дар ҳолати хубай, дар сурат маълумай. мотор, коробка 100%, ходовой 80%. бо савдо ҳам мешавад камтар. нафароне ки харидори қизиқ ҳастен, рақамои рӯякирамданда занг заден 1313 ахиршай. аз номи канали мо иншоалло шумора бо ягон сум скидка мекунам. мақсад розитон мекунад. навора паҳн кунед, ҳамин ака ба зудӣ фурӯша беҳтарин кор мешавад. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B. айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб мошинча қарор дорад. дӯстон азиз, нархаш бошад 25000 сомонӣ меган. солаш 94. ҳамин ҳолат, ҳамин састаяни. WhatsApp дорад. рақамои вавилонаш 918. дар WhatsAppаш 24 соат метавонед нависем. бардор азиз, коробка механик, мотор 1.8 простой, бензини холӣ, ҳуҷҷат надорад, чашкош пусидагӣ надорад, варид надорад. нав ходовои кардагӣ. агар мошинхари аниқ бошад занг бизана, муомила дорад. ходовои нав, балоно нав, чашкаҳош навай. ҳамин қадар маълумот дӯстон азиз барои тамошобинон. мо мақсад гузоштем ки ҳамин Opelora зиёдтар навор кунем, чунки Opelo ходовоям бачаҳо фақат дар комментария менависанд. шумо нависен Opel монем ё не фақат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Daewoo Matiz. ҳамон нафароне ки дар комментария хостем ки Матиза навор кунем барои тамошобинон, айни ҳол дар исфара қарор дорад. бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 1998. рақамо барои тамос мондагиан 1217 охир шад. Матиз сӯзишвориш бензини газ дар кузофи хэтчбекан. объём двигателш 0.8 литр. коробкаш механикай. мошин нахаду дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин баъд нестай хулоса. дар ҳолати гардиш қарор дорад. балонош 70-80%. краскашам вазъияташ безеб нестай бачаҳо. то заки хушроакай. хоб Матизо камрасходан худотон медонед. мотори 0.8. састаяниёй хубшай хулоса. 25000 сомонӣ боз муомила дорад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Opel Astra F. худотон дидестен. Caravan дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. бо нархи 34000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 1997. рақамои ростия WhatsApp-ай. рақамои ториксон мондагиам. бардор азиз, ҳамин акамон ростӣ бениҳоят хоҳиш кардан ки сум дар корай. ростӣ сеюм бора рекламаш кардестем. касоне ки мехара рақамода занг занед, WhatsApp-шта муроҷиат кунед. касоне ки мақсад шароити харида надорен, имкон бошаму лайкотонам монен, историётон намонен. иншоалло бо ҳам якка буфуршагар беҳтарин кор мешавад. дастгири якгар и иншоалло хубай. 34000. солаш 1997. рақамои ростия, рақамои ториксон ҳам дорад. касе ки мехара марҳамат занг занед, рафта бихаренш. мошини фурӯшӣ панҷум. дӯстон азиз, Mercedes
Benz V201. ҳамин ҳолат, ҳамин састаани худотон дар рӯи экрани телефону компютеротон дидастед дӯстон азиз. Састаани мотораш солаш 1992. айни ҳол дар ҳисор қарор дорад, бо нархи 35,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мерседесхарои қызиқ бошанд, агар ки ҳамо одамои конкретни мехариданӣ бошен, боз муомила ҳам дора камтар. рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. айни ҳол дар ҳисор бо нархи 35,000. дар ини мошин тозак хушрок авардар азиз. краска радной, састаяни мошин хуб, на хаду хулоса. балонои 78%, документ, мотор хадавой бахса созай. мошини фурӯши навбатӣ дӯстон азиз. мегзарем ба Opel. Opel Astra F солаш 1996. айни ҳол дар бохтари Қурғонтепа қарор дорад, бо нархи 50,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузофи седан, бокри асфалт свет, объем мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мотораш созай, ходовоюш созай, кондиционер дора, 4 даруш электропакетай, чашкаҳош созай, сиди салон ABS дора, танировкаш яксола, кадагӣ ҳуҷҷатош тамом шидай, балонос созай, краскаш созай. ҳамиқа маълумот бари нафарое ки моро тамошо кардасена, экран телефонтон нигоҳ кесен, овози моро гӯш кесен. хуш ба ҳолтон. ҳамин лайкҳоро бизанед, навор паҳн шава, моро дастгир кунед, беҳтарин кор мешавад. мошини навбатӣ бародари азиз, Opel Astra H ки шумо хостен, кузофои универсалиша навор ки гуфтен, рости мо ҳам баҳри шумо мондем. ина дар хуҷандай бо нархи 48,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизел дар кузофи универсални, мотори 1.9 литр, коробка передачи бошад механика. хоб масъалаи документош соз, автопилот, ягон расход надорад, вагон, як даст гаштагиай, ҳолати мошин хубай, мотораш, коробка ходовой соз, балонош 80%, хоб ходовоиш 70%. сӯзишвориш дизел 48,000 дар хуҷанд, солаш 2007. Opel Astra H. марҳамат, касоне ки сум дорен метонен бихарен. касе ки сум надорад дуо кунад, иншоалло бо худованд одам насиб мегардонад. ҳамхел мошинои соз соза. мошини фурӯшии дигари дӯстон азиз, Opel Vectra A қабул кардем, мақсад ёфтем баҳри шумо. солаш 1993 дар ёвон бо нархи 23,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориаш бензини газ дар кузофи седан, мотор 1.6 литр, коробка передачи механика. дар ҳолати хуб қарор дорад. документ то моҳи январ 2024 ҳаст. боз савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин Opel Vectra A омада бинен, аз пеш проверкаш кунен. касе ки мехара боз камтар муомила ҳам дорад. Vectra харой қызиқ бошан, агар метонед рақамҳои экранда занг занен, аз номи каналҳои мо гап занед. албатта ки мо 3 канал дорем, силкаш дар ҳамин комментария закрепка гия. Далер офисиал, Авто ТВ, Автомобил. дар 3 канал навор мекунем, дароен тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ, ҳастаи нафарое ки Opel Zafira мехаранд. Zafira-ои одамкашӣ, мақсад ки таксида беҳад удобнияда ино. солаш 2001 дар хуҷанд бо нархи 49500 сомонӣ фурӯхта мешавад. толка бензин дар ини мошин нигоҳ кунем бачаҳо азиз. ин ҳамин састаяни имкон нашид ки навор мисол камера кунем, аз сабабе ки мода аз ҳар як нуқтаи Торкистон равон мекунанд, мо қабул мекунем баҳри шумо. сӯзишвориш бензин, мотор 1.8 литр, коробкаш механика. ҳолати хубай, элегант меган. қанависаган кузов тоза, задагӣ пусидаги ҷош нестай. мотор бензин 1.8, технический газ, технический нағз бахшиш. хоб ухажение салон и дигарош боша, балонош на ҳуҷҷатош ҳаста ва дигаро хулоса маълумоти муфассал тавассути телефоношон. мошини фурӯшии навбатӣ,
Opel Vectra B солиш 1999 айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад бо нархи 38000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26 бензини газ дар кузови универсални мотор 1.8 коробкаш автомат. ҳолати мошин хулоса хубай. Вектора харои қызиқ боша агар марҳамат рақамҳои роякунанда занг занем бо муомила ҳам мешавад. ҳамин навораи мо шумо дар писанд ҳаст нест бардоро конкрет нависен дар комментария. маъқул набоша мо навор накунем. рости ҳамин комментария мо ждат мекунем бачаҳо бинависанд. агар ки ҳамин навораи мо шумо дар маъқул ҳаст мо далши бо ҳавасманд мешавем мошинро пешниҳод мекунем. лайкора бизанед, ватсап да 10 нафар дароӣ кунед, имода поделиса кунед. боқӣ дар амони худо то навораи баъдна худотон эҳтиёт. бардори азиз, каналҳои фурӯшӣ дорем. марҳамат ватсап да муроҷиат кунед. аз 0 то 100,000 подписчик ҳастанд. каналҳое ки сум кор мекунад, пинкод дорад, сабшес ва эфир ва дигарро ҳастаи бо каналҳое ки бисёр нав кушодагим. хулоса кадом канали маъқулае нависен. агар шумо канал дошта бошед барои фурӯш метавонед мо да муроҷиат кунед. мо мефурӯшем, шуморо кӯмак мекунем.